салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё, рӯзи хубу хуш бароятон таманно дорам ва на танҳо ман, балки Барселона ба мо шумо чунин як рӯзи хушро тақдим кард. Дар ин бора ба тадриҷ мегӯем. Шумо мақоли алами Исоро аз Мусо гирифтро медонед? Ана айнан ҳамин ҳолат дирӯз дар Каталония рух дод. Барселона алами Севильяро аз Алавеси бечора гирифт. Пештоз бояд бигӯем ки Месси ва компанияш чунин дарвозаи Пачекоро голборон карданд ки на то ба сари Югославия ҳамин қадар бомба напартофта буд. Дар даври якуми чемпионат Алавес дар хонаи худ бо Каталониё мусовӣ 1-1 карда буд. Бозии қаблии ин дастаҳо бошанд ба фоидаи Барселона анҷом шуданд. Акнун биёед бубинем ки дар ин бозӣ киҳо ба майдон баромаданд. Дӯстон, рӯзи 16 феврал Барселона ва ПСЖ яке аз ҷуфтҳои ҷолиб дар марҳилаи якуми плей-оффи Лигаи Чемпионҳо бозӣ доранд. Ин ду даста дар чанд соли охир бо ҳамдигар доду гирифти зиёд доштанд. Баъд аз замон камбек муносибати ин дастаҳо хело сард шуд. Бисёртар ПСЖ кӯшиш кард интиқом гирад. Дар майдони футбол ҳоло ҳам Барселона фаворит мебошад. Баъд аз ҷароҳати Неймар ва Ди Мария, ПСЖ аслияи асосии худро аз даст дод. Акнун тамоми умед ба Мбаппе аст. Лекин бо хати ҳимояи заиф, махсусан Умтити, Барселона метавонад як бори дигар худро ба чоҳ андозад. Дӯстони мо аз Адини Xbet барои ин вохӯрӣ коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Ана ман бошам ба Ғолибияти Барселона 10,000 рубл ставка хоҳам кард. Шумо метавонед натарсида ставка кунед, зеро дар ҳоли боид додани ставкаатон маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои имкониятро истифода кардан ба дани пользователи даромада участия в аксияхро фаъол кунед. Ссылкаи Бози дар комментарияи ин видео. Гуфта мешавад дар қиёс ба бозӣ бо Севилья дар ҳайати Барса якчанд тағйирот ба чашм хӯрд. Барои мисол Жорди Алба дар ин бозӣ ширкат накард. Тер Штеген дар дарвоза, Фирпо, Ланглет, Де Йонг ва Мингеса дар хати ҳимоя, Мориба бошад якҷоя бо Бускетс ва Рики Пуш дар миёнаи майдон бозӣ кард. Сегунаи хати ҳуҷумро Месси, Гризман ва Тринкао ташкил намуданд. Албатта баъди бохти дарднок дар ҷоми Испания аз Севилья, Барселонаро зарур буд ки бозии боварибахш нишон бидиҳад ва исбот созад ки фиаско аз Севилья ноомадии кор буд. Барои ҳамин бачаҳои Куман аз дақиқаи аввал ташаббуси бозиро ба даст гирифта дарвозаи Алавесро мавриди ҳамла қарор доданд. Аммо гол ба осонӣ ба даст наомад. Фақат дар дақиқаи 29-ми бозӣ Тринкао тавонист ки дарвозаи Фернандио Пачекоро шикофад. Баъди задани ин гол низ Барселона таҳоҷуми худро сари Алавес кам накард. Аз ҳама зиёд чун ҳамешагӣ Месси фаъол буд. Баъди зарбаи Гризман бо дарвозабони Алавес, Месси тӯбро вориди дарвоза кард, аммо довар ишораи офсайд кард. Месси бошад кори худро бадтар кард. Аниқтараш дар дақиқаи иловагии қисмати аввали бозӣ, чун ҳамешагӣ берун аз ҷаримагоҳ ва бо ҳамон пои чапи тиллоии худ. Қисмати якуми дидор бо ҳамин ба анҷом расид. Қисмати дуюмро Алавес ончунон оғоз кард ки талхаи Куман кафид. Чаро кафид? Гап сари ин ки Куман Умтитиро барои қавияти хати дифоъ ба ҷои Бускетс ба майдон овард ва боз аз мавқеи ӯ гол зада шуд ва ин ҳам баъди 10 дақиқа ба майдон омадани ӯ. Баъд баъзеҳо мегӯянд ки сари Куман сафед шудааст. Баъди чунин бозии Умтити сари Бартомео сафед шуд. Куҷо монад ба Куман? Гумон мерафт ки Алавес аз сустии хати дифои Барселона истифода мекунад, аммо ин навбат дигар Умтити хато накард. Дигар муҳофизатгарони худи Алавес хато карданд. Дар пайи чунин як иштибоҳи онҳо Месси 1-1 баромад. Дарвозабон фиреби ӯро пай бурд, аммо пай набурд ки чӣ тавр Тринкао тӯбро вориди дарвозааш кард. Месси бошад амагӣ баъди 1 дақиқаи дигар Пачекро он қадар сахт ба гуфти васияи ҷурайма наказат кард ки аз чашмонаш алов парид. Дар шарҳи ин гол ҳатто беҳамтотарин шореҳони футбол оҷиз мемонанд. Куҷо расад ба мани навкор? Дидед? Гуфти якай машраб просто класс, супер. Он қадар голи зебо буд ки ҳатто Пачеко аз диданаш сер набуд ки фақат тӯбро бо чашмаш гусел кард. Ба фикрам ҳатто агар кӯшишам мекард онро дошта наметавонист. Гуфти бобои ғулом аз қавр метавонист. Охир тӯб мисли тирик аз пушка парида вориди дарвоза шуд. Баъди ин гол Алавес ба мағлубият тан дод ва ҳарчи зудтар мехост ки ин кашмар ба анҷом расад. Аммо ҳанӯз Фирпо гапи худро дар ин бозӣ нагуфта буд ва дар дақиқаи 80 аз паси Гризман дар ин бозӣ нуқтаи ниҳоиро гузошт. Хуб, чиам гуфтан мумкин? Ғалабаи олӣ. Ин ғолибият чанд паҳлӯи мусбӣ дорад. Якум, Барселона собит сохт ки бох аз Севильяро метавонад ҷуброн кунад. Дуюм, Барселона ба бозӣ бо ПСЖ ҳаматарафа омода аст. муҳим аз ҳама Месси дар ҳолати хуби физикӣ ва равонӣ қарор дорад. Яъне ягон масъалаи рафтану нарафтан ва судбозию балову бадтар ӯро ташвиш намедиҳад ва ӯ барои Барса ҷони худро фидо мекунад. Дубли ӯ дар ин дидор ӯро дар
рӯйхати нишонзанҳои Ла Лига ба Луис Суарес хело наздик кард. Аниқтараш як голи дигар монд то Месси ба Суарес бирасад. Воқеан Лео беҳтарин бозингари ин дидор дониста шуд, зеро ба зами дубли карда ӯ ҳамчунин ду паси головар низ дод. Сеюм, Тринкао аз бозӣ то бозӣ боварибахш мешавад ва тендеми ӯву Месси хеле дилхушкунанда аст. Дубл дар ин бозӣ як ҳолам бовариро ба бозии ӯ ҳосил кард. Чорум, ҳарчанд Умтити ба иштибоҳҳои кӯдакона роҳ медиҳад, аммо Фирпо ба оҳистагӣ мавқеи худро дар хатти дифоъ мегирад ва бо эҳтимоли зиёд аз даста наравад ва ҳам Мориба акнун метавонад бо ин бозие ки кард бозингари ҳайати асосӣ гардад. Яъне рақобат дар ҳама мавқеҳои даста зиёд аст ва Куман имкони интихоб дорад. Албатта ҳолати касалиҳо камтар ташвишоваранд. Агар онҳоро дар бемористони қараболо бистарӣ кунӣ, як шуъба пури каталонӣ мешавад. Хуш, акнун ба ҷадвали чемпионат нигоҳ мекунем ки Барселона дар мавқеи дуюм ба 46 имтиёз баъди Атлетико қарор гирифтааст. Рӯзи сешанбе Барселона дар доираи бозиҳои Лигаи Чемпионҳо бо ПСЖ ана дар ҳамин майдон во мехӯрад ва метавон гуфт ки дастаи Куман ба ин бозӣ бо таби болида меояд ки ин хело муҳим аст. Воқеан Барселона дар ҳамин майдон ба дарвозаи ПСЖ 6 гол зада буд. Биёд пеш аз пода чанг надозем. Ба ҳар ҳол ин Барселона бо ҳамон бузургиаш он Барселона нест ва ҳам ПСЖ бо ҳама камбудиаш он ПСЖ нест. Ҳарчанд ки ПСЖро Неймар кӯмак карда наметавонад, аммо то куҷо набудани Неймар ба бозии ПСЖ таъсир мегузорад, инро мо дар бозии оянда хоҳем фаҳмид. Ба ҳамин тамом дӯстон, се бозингари беҳтарини худро дар комментария нависед ва лайки қиматбоҳои худро фаромӯш накунед. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.